Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам хуб ҳастед. Муҳаммад ТВ пули бародара баргардон. Чек дар рӯи экран 23000. Но бародари ҷабрдида аз Муҳаммад ТВ 100,000 дига талаб дорад барои ахӯратош. Ман дастгирӣ мекунам. Баъд Беха ТВ-ву Муҳаммад ТВ-ву Иқболи хоини миллат мегӯянд, ки мардум содда, мардума фаҳмондан дар кор аст. Ман дастгирӣ мекунам бародара. Барои ақуратош мега Исоқу Файюб 100,000 дига бута, баъд ман иҷозат медиҳам, ки видеоро удалит кунед. Муҳаммад ТВ ҷабрида чизе бига. Голоша гӯш кунед. мегӯм ки ҳамун 100,000 бита ман нав запис мекунам. мегӯм ки Дастгирӣ мекунам. ман пулмалма гирифтам. акай ба даброн метам ки ҳамун видео ки дар YouTube партов Муҳаммад ТВ ақурат кардага ҳамура удалит Ёки кунам. бибуро 1 минутак видеого ки ҳамватан мара бубахш. Якҷоҳон ташаккур. ҳамватанони азиз.